Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадем ба канали мо. Мо вай рафтистем. Ман аниқтараш вай рафтистам. ЖЭК барои справка ва баъд вай мерам байлинца мерам. Байлинца барои аму ваёи сиёвуш. Бинед чиқа шамолай. Ҳамиха шамоли безеб ки сари рӯз кати хунук ях. Ҳамихел ки خیلی نمیدونم آخران گفتم چی بود تلفن شد برای همین و کامera کشتم موزی منم ژک در نزدیک شدم من فکر کردم که ژک وای کوچکی با این کوچه یک کوچه پایان از با اینجا سپرافکه میگیرم با گشت پایان میفرمم با این سه میرم برای کارت سیاوش گم نیست ای نمیدونم با مگرم با وای روز رفتم نیافتین با امروز با رفتن در کار بینم کنی چی گپ анами хеле дӯстони азиз саҳар кати ҳама коромо мондаму омадам хонаи порядок кардаму ва очам кати сиёвушу салмон шишта нилуфар садик саҳари гусел кадемша фасон кадар рӯй кадемша хурсанд рафтак анами хеле озма анҷа манҷа ЖЭК ҳаста анҷа медром справка гирифта мерам манҷа ЖЭК дӯстони азиз ман ай байлинца биромадам хайрият ки сиёвуша бинан суратиша ай маълум нехай ёфтем ҳама чизаша кофтем ҳама медсестра духтур вайда чи мегӯяд отпуск да медсестраш кати дугаса кофтем ёфтем хайрият ҳамаша буд кадем коромо ҳал кадам ҳозир хона мерем пиёда барое ки вай шоҳарама гуфтам ки вай кунем بیاین که گفتن نه ولی بر وقت من حالی کردم و ابیتی بعد میرفتم خیلی مالش پیاده ازی میریم مایده تا خونه تمام دیگه یکون کار نیست دکومنت خیلی چیز کاغذ داری نیست انا میخوام اینجا تلویزیون خونه وایده نمیدونم گپم شنیدین یا کی نه وای کردم سحر کتی ویدیو موندم و من خود درآمده کامنتاری خانم گفتم و یک تا کامنتاری دم خال نیستم که و شما واهمه کرده گفتین که خرید کلان داریم و کمک خرید کردین تمام من خیالم که شما همین بازار خرید میکنین ای چه خیلی گویم من همین یک تا چی میگن نیلوفر سیاوش خیلی پای افضل گرفتنی بودیم تمام دیگه همه چی دارد نیلوفر نداشته و من گفتم که یک رفته خرید میکنم یک 1000 سومان ده میگفتم که من 1000 سومان شد همین چیزای درکاریش همش میگیرم نه که چه خیلی گفتم همون ویدیو نیست هیچ نیست نمیابی یگون چیزی خوب نمیابی یک تا туфлича мехостам ша гирифтан кроссовки мехостам ша гирифтан лосинаҳо мехостам гирифтан гуфтам як 3-4 гирам ша бо як 3-4 дига футболкачаҳо мехостам ша гирифтан футболкачаҳои остиндароз ки то ки вай пушрӯ пушида вай кунад тирамоҳда уже остиндароз ва яктане балки дута жемпирча мехостам ша гирифтан неки наёфтам ҳамин чизоя ман як ҳамин жемпирчаш гӯем маҳқул шуд качествоаш хушрӯ набуд гирифтем бо як намуди дига жемпирчаҳо буданд ки вай вай намуд жемпирча ман нилуфарда гирифта будам вай катушки мекард барои ҳамин хотир нагирифтам мафтам чи дар кор 10 сомон арзонтар буд лекин качествоаш безебманда ман аввал гирифтагӣ дидам ки аҳволаш чӣ хеле барои ҳамин нагирифтам лосинаҳое ки мегирифтам ша нилуфарда ҳар вақт ягон ҷода умуман нестем ман гуфтам ки мумкин хай бо масалан бори нав наомада бошад ё ки чӣ ё ки бори ҳамин тирамоҳа наомада барои ҳамин хотир гуфтам ки хай ҳозир ман ҳамон чизе ки як пакетчае ки харид кардем где-то 600 сомон ё 700 сомон шуд мегӯем да ҳамон чизе харид кардагимо ва бо иншолло насиб вай шавад вақт шавад моҳҳои масалан октябр охирои октябр шавад агар бо мерам бо як таи дига вай бо як бори дига мерам харидкунӣ ҳамихе нилуфарда бо ҳамин ягон чида назарам хушрӯ тобад нағз тобад агар бо як таи дига мегиришона всё равно
ан ҳамин хел дӯстони азиз, ман ҳам хел одам, шавҳарам низ ҳамин хел одам, чизое ки масалан качествоаш маъқул нашавад, як чизе ки маъқул нашавад наметавонам ҳамон чиза харидан маҷбур ки масалан ҳеҷ кор намекунам харам шавад. охир качествоаш безеб, чизаш безеб бошад, намехоҳам харида ҳамон чиза кӯдакда пӯшондан. ба чӣ дар кор ман ҳамин ҳама чиза харамоне ки напӯшонам авая кӯдакда. барои ҳамин хотир нахаридам бисёр чиз, фақат ҳамин якта чизое ки ҳамин камтар хуб буд, камтар маъқул шуд гирифтам. дӯстони азиз, бегоҳи рӯз аллакай, имрӯз ҳавом хел хунук, трезоб пӯшидагӣ ҳастай, либосои ман офтоб кардам ва ман омада иста будам, бо камтар гуфтам вай поёнтар фуромада бо фикрома давом метиҳам, лекин аёдам биромада ки то ки видео кунам. Ман фақат як чиза мехостам гуфтан ки дӯстони азиз, ҳар як шахс, ҳар як инсон гӯем харидаш ай рӯи киссаш мешавад. Масалан киссаша дида харидашам мекунад. боз чӣ хеле ки мегӯяд, ҳар як одам ба чени курпачаш поша дароз мекунад. ана мехел дӯстони азиз, хай одамое ҳастанд ки доранд, бо одамое ҳастанд ки надоранд, лекин бо ҳатман барои кӯдак либос харидан дар кор ҳастай. ана мехел ҳамаш якбора намешавад. бо масалан мо ин дафъа рафтем ҳамин харид кардем, бо насиб иншоаллоҳ бо рафта харид кардан дар кор ҳастай кӯдакода ва ҳамин хел фикр кардастам ки вай кунам, шикафа созем ба якбора, бо рафта як бори дига либосошона мехарам, барои он ки вақте ки шикафа месозам баъд ҳама либосошона масалан вай мекунам, дар корёша мемонам. имрӯз ҳамин хел очамда гуфтам ки ҳамин хел кардан дар кор, очамам низ гуфтанд ки вақте ки шикафа сохтӣ баъд ҳама либосота чапа карда меброӣ, кадомеш дар корай, кадомаш масалан безеб шудагӣ ё ки майда шудагӣ ё дига уже намепӯшондагӣ, ё ҳамаша як пакет карда мон гуфта ҳамин хел кардан. баъд уже медонӣ ки масалан чӣ надоранд, чӣ гирифтан дар кор, бо як бор дига мерем харид мекунем. ана ҳамин хел ман ҳозир рафта вай кунам, ягон чӣ тайёр кунам. мехоҳам каме макарон тайёр кунам. вай чанд рӯзае ки як рӯз макарон тайёр кардам барои кӯдако, бисёре гуфтанд ки макарон сахт шикамаш дар мекунад. дӯстони азиз, макарона мепазем ва бо ман сливочни масло меандозам. нилуфар ино ҳам хел нағз мебинад, сиёвушам беҳад нағз мебинад. макарона умуман кӯдакои ман нағз мебинад, чӣ намудиша ки пазем. ва ягон вақте ки вай хӯрок набошад, саросемам бошам, ман ё гречка меҷӯшонам шона, сливочни масло каси метиҳам шона, ё ки ҳамин хел макарон мепурсам шона ки масалан шумо макарон мехоҳен ё ки гречка мехоҳен. ва кӯдако гуфтанд ки макарон, барои ҳамин макарон бо дина нилуфар макарон ба гуфтам ки имрӯз биё якбор хушрӯ карда хел зирбак карда макарон пазам шонам, то ки шикамсери хӯранд макарон сер шаванд. ана мехел дӯстони азиз, ман ҳозир равам ва уборка имрӯз низ нашудак, пагоҳ насиб иншоаллоҳ. Молодец, мусорка да парта мусораша. вай умуман уборка накардам, беҳад монда будам ва Салмон инҷуқӣ кардак. умуман хоб рафтагӣ несте ҳозир нава кӯдак, вай коляска хобаш бурдак. ину ҳам хел мешавад. хай майлишта барои ҳамин гуфтам ҳозир асос ки хӯрок тайёр кунам, тайёр карда монам ва баъд вай мекунам. ба уже пагоҳ авқот кардан дар кор нест, фақат кору борами ҷамъу уборкавам хеле чизо кати машғул мешавам. дӯстони азиз, ман ҷа нилуфар бо як шери дига азёд карда омада. ай садика кани шераша гӯс сиёвош намонди сиёвош ҳами апа шераша хонад хушрӯ. ман инҷа иста Паркада хони зебо дар замин, номер матрёдрина дар замин, мекунад моро дабардораш хадар, доран он той тамошо дар замин. Молодец! ин дуюм шераша. ваяш дар бораи тирамо, инаш намедонам дар бораи чӣ буд. ман хушрӯ нафаҳмидам. касе фаҳмида бошад нависад комментарияда. ин хонаи зебо дар
خانه زیبا داره چی؟ Ой, мама корошки кашта. Учиться на 5, трудиться на 5, и рой ума на 5 защищать. Молодец, Нилюшка. Он диден чиқар шер азият кадай Нилуфар. Молодец. Вахтам нестам да ангур, маме кашонам да ангур. Молодец. Уж ҳама румолакои мана кашола карда оварда инҷа. Телефон зарядиш тамом шуд. Хурдӣ? Нилуфарда анаферонтиам ва бо имрӯз 4 пачка доруи айвид гирифтам шака то ки дордаста. Нахур. барои мӯи сараш барои он ки тирамошда мӯи сараш беҳад хушк шудаги аста барои ҳамин хотир гуфтам мами 4 пачка айвид хӯрад 4 дона дорам 4 ами пачка гӯем 10 таи 40 дона мешад саҳару бегоҳ ин умуман маладес монша пиёла таваккул вай умуман хай зарар надорад ҳамин фақат маслаҳа ягон чи неста ана михел бо бисёриҳо мепурсанд ки бо бисёриҳо пурсидан ки мӯи сарашда чӣ мемолен ман амин репейни оддӣ ягон маслаҳи дига не маслаҳи ҳамон репейни тамом барои чӣ ман ҳама вақт мӯи сарашда кавон вақте ки сараша шӯям ман масла мемоламша барои он ки мӯи сараш беҳад хушк ҳастанд ана михел дӯстони азиз ҳамин қисми влога ба охир расонем кӯдакоям ман хобондам соат ҳоли 9:08 ҷогашонда то ки вайошона ба ҳазур мультикшона тамошо кунанд сиёвош имрӯз хоб рафтагӣ набудак ман гӯем хай дам гирад гуфта ана михел тамом нақшаҳо пага корубор беҳад бисёр ҳаста илоҳим салмон пагоҳ монанд ман ба ҳазур кору макунам сиёвушкати хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед раҳмат ки видеоҳои моро тамошо мекунед лайк мемонед хайр